Санаи 27 январ дар толори Кохи Суруш маросими ҷоизасупории беҳтарин варзишгари соли 2022 аз рӯи фарзияи ширкати миллии букмекерии Формула 55 баргузор шуд. Дар маросими ҷоизасупории роҳбарияти ширкати миллии букмекерии Формула 55 намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ситораҳои варзиши тоҷик ширкат доштанд. Зимни суханронии худ директори генералии ширкати Формула 55 зикр намуд, ки таи солҳои охир ин ширкат дар ҳамкорӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор чорабиниҳои варзиширо дар манотиқи кишвар ташкилу роҳандозӣ намуд, ки ин бешак барои рушди намудҳои гуногуни варзиш, дарёфти чеҳраҳои нав ҷиҳати сафарбаркунии онҳо ба мусобиқаҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ мусоидат менамояд. Лозим ба зикр аст, ки Формула 55 якчанд лоиҳаҳои дигарро дар самти тақвият бахшидани варзиш амалӣ мегардонад. Аз ҷумла Тоҷикистон ба пеш орзуи нек сарпарасти мусобиқаҳои мухталифи варзишӣ ва Формула 55 кап мебошад, ки ҳамасола дар шаҳри Душанбе ва тамоми манотиқи кишвар ташкил ва гузаронида мешавад. Ҳамин тавр пас аз суханронии маросими ҷоизасупорӣ сурат гирифт. Тибқи фарзияи ширкати миллии букмекерии Формула 55 паҳлавони кишвар дар риштаи ҷудо Темур Раҳимов, ки дар соли 2022 ба як қатор дастовардҳои бузурги варзишӣ ноил шуд, беҳтарин варзишгари сол гардид. Лозим ба зикр аст, ки дар баробари тӯҳфаҳои хотиравӣ ба Темур Раҳимов маблағи пулӣ дар ҳаҷми 55 000 сомон тақдим карда шуд. Ба ман муяссар шуд, ки дар соли 2022 дар чандин мусобиқаҳои бонуфуз иштирок карда парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорам ва аз тарафи ширкати ватании Формула 55 маро беҳтарин варзишгари сол эълон карданд. Фикр мекунам, яке аз солҳои бобарор барои ман буд, зеро бори аввал медали тиллои Гранд-Сламро ба Тоҷикистон овардам ва дар мусобиқаи Мастерс, ки беҳтарин варзишгарони ҷаҳон ҷамъ меоянд, дар он ҷо сазовори медали нуқра ва дар ҷанбаст дар рейтинги ҷаҳонӣ, дар радабандии ҷаҳонӣ мақоми аввалро ишғол намудам. Дар соли 2023 то қаҳрамонии ҷаҳон, ки дар шаҳри Дохаи давлати Қатар баргузор мегардад, расо 100 рӯзи дигар монд. Мо тайёрии худро ба он ҷо мебинем ва бори аввал дар Тоҷикистон Гран-при мешавад, ки ин яке аз бонуфузтарин қадам ба ҷудои ҷаҳонӣ аст ва мо бояд парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар хонаамон бояд ҳифз кунем ва ҳаракат мекунем, ки медали тиллоро ба даст биёрем. ҳамзамон дар ҷараёни ин чорабинӣ аз ҷониби дастандаркорон ба як қатор варзишгарони дигар аз қабили Миҷгона Самадова, Жасмин Аннимр, Бахтиёр Доноёров, Азам Ғаффоров, Шервонӣ Мабадшоев, Муҳаммад Аброриддинов, тими мунтахаби Тоҷикистон Оид ба футзал ва Нурулло Муродов, ки дар риштаҳои гуногуни варзиш натиҷаи назаррасро соҳиб шуданд, аз 5500 то 10,000 сомонӣ мукофотпулӣ тақдим карда шуд. соли гузашта ин барои ман яке аз солҳои гӯем ки фаромӯшнашаванда аст, ки ман дар ин сол дар ҷоми ҷаҳон иштирок карда сазовори медали тилло гаштам ва ин нахустин медали ҷоми ҷаҳони ман аст. Ман бори дуюм аст, ки дар ҷоми ҷаҳон иштирок карда ва дуюмин медали тиллоро ба даст мегирам, ки ин барои ман як ифтихор аст, ки аввалин бонуи тоҷик ҳастам, ки ин натиҷаро дастӣ ёфтам ва барои ширкати Формула 55 миннатдории худамро баён мекунам. Дар соли 2023 моро аз пеш чемпионати ҷаҳон, бозиҳои Осиё ва чандин мусобиқаҳои барои рохати Олимпиада интизор аст, ки мо барои ин мусобиқаҳо тайёрии ҷиддӣ дидем. Для нас это прорыв для бодибилдеров, потому что у нас бодибилдинг – это относительно молодой вид спорта в Таджикистане. И то, что мы номинированы, и то, что нас пригласили сюда, это для нас первый раз. И я считаю, что прошлый год в плане моего вида спорта он был плодотворный. У нас и чемпионат республики прошел по бодибилдингу. И я участвовала в Азии, у меня там было серебро и золото, потом мне удалось поехать на чемпионат мира. Там я тоже золото заняла.
ҷои таъкид аст ки ширкати миллии букмекерии формула 55 сар аз соли 2013 беҳтарин варзишгарони солро қадрдонӣ менамояд. дар фарҷом ҷиҳати болидаруҳии ҳозирин барномаи фарҳангӣ пешниҳод гардид.